забонҳо онҳо танҳо воситаи муошират нестанд, балки инъикоси дурахшони фарҳанг, таърих ва шахсияти башар мебошанд. ин рӯзҳо агар ту хондан, навиштан ва суҳбат кардан натавонӣ, пас зиндагият хело душвор хоҳад шуд. ҳар як корнома, ҳар як вазифа, ҳар як ҷомеа ва ҳар як кишвар ва шахсоне ниёз доранд ки суханваранду, забондонанду хушгуфтор. анамас барои ҳамин падару модар, мактаб ва ҷомеа ба мо мегӯянд ки мо бояд забон омӯзем. вале дар ин ҷо як мушкиле аст. падару модар, мактаб ва ҷомеа фикр мекунанд ки барои омӯхтани забонҳо мо бояд ки ба донишгоҳ равем, маблағҳои ҳангуфт дар марказҳои омӯзишӣ масраф кунем. вале ман Ризо Гӯев ин корро намекунам. дар ин навор ман ба шумо дигар роҳеро мегӯям ки агар он роҳро шумо тай кунед, шояд ки дар як соли оянда аллакай 3 забонро ба дараҷаи муошират хоҳед омӯхт. биёед аввал дар бораи саёҳати забономӯзӣ ман суҳбат мекунем. ман Ризо Гӯев ҳастам. тӯли 4 соли охир ман ҳамчун мутахассис IT дар ширкатҳои гуногун фосилавӣ кор ва фаъолият мекунам. дар соли 2023 бошад бар аз хатми донишгоҳ бо дигар ҳаммуассисонам IT омӯзро таъсис додем. дар соли 2019 бошад дар синни 18 солагӣ Душанберо тарк кардам то аз дунболи таҳсил шавам. дар он вақтҳо ман танҳо бо забони инглисӣ ба дараҷаи касбӣ сухан мерондаму халос. бале дар ҳоле ки дар кишваре таваллуд шуда будам ки забони давлатӣ тоҷикӣ асту, мутаассифона ман бо забони тоҷикӣ ба дараҷаи касбӣ гуфтугӯ кардан наметавонистам. ана забони русиям бошад танҳо ба дараҷаи муошират буду халос. ҳатто то ҳол ман ин забонро инкишоф надодам, чунки умуман дар зиндагии ман забони русӣ лозим набуду нашуд. вале ба ҳар ҳол ва мисли дигар тоҷикони Тоҷикистон ман ин забонро дар мактаб омӯхта будам ва бо рӯззабонҳо гуфтугӯ кардан ба ман душвор набуд. барои омода кардани ин навор ба ман 5 сол лозим буд. баъд аз он ки ба донишгоҳ рафтам, диплом гирифтам, ба дигар давлатҳои сайёра саёҳат кардам, бо одамони дигарзабон шинос шудам, бо онҳо дар як миз қаҳва нӯшидам, бо забонҳои онҳо аз наздик шинос шудам. ба хулосае омадам ки забономӯзӣ дар асл душвор набудааст. мо набояд барои танҳо як забон омӯхтан 4 сол масраф кунем. ана ба хулоса омадам ки дар ношои ман як базаи додаҳо месозам. ҳар як сомона, ҳар як барномаи мобилӣ, ҳар як маводи ройгон, ҳар як платформаи омӯзиширо дар ин базаи додаҳо илова мекунам. ин маҳсулоти рақамиро ман захираҳои ройгон барои забономӯзӣ номгузорӣ кардам. онро аз рӯи маҳорат, аз рӯи минтақа ва аз рӯи намуд ҷудо кардам, то ба ман осонтар гардад ҳамон маводро ёфтан. баъдан чӣ кор кардам? аз хона набаромада забономӯзиро шурӯъ кардам. ана мас дар ин навор ба ҳамаи ҳамватанони забономӯз, ба ҳамаи тоҷикони забонфаромӯш карда ва ба дӯстони онлайниам ин маҳсулоти рақамиамро ройгон тӯҳфа мекунам, то ки дигар баҳона накунам. истед, пеш аз он ки мо дар бораи омӯхтани забонҳо гап занем, ман бояд ки ба Варшав равам. дар ҷо бо бисёртар гап мезанем. When I was young, me and my mama had beef, 17 years old, kicked out on the streets. But back at the time, I never thought I'd see her face. Ain't no woman alive that could take my mama's place. Suspended from school. ман медонам ки дӯстои онлайни ма бисёр чиза дар бораи ман медонанд, вале як чиз дар бораи ман намедонанд. он аст ки ман бад мебинам барвақт хестанро ва пагоҳ бояд ки ман соати 5 оо автобуси флексбасро дарёб кунам ва бале ба Варшав равам. тақрибан 4-5 соат роҳ аст. вале соати 5 аз хоб хестан хелам душвор аст. хелам душвор аст ва хуб, аллакай ман ҳомиса гирифтум, микрофон, клавиатура, муш, китобҳои лозима барои хондан ва дигари сумкам бошад. дар ин сумкаи найдак зайратмонакора мегирем ва дар сумкаи калони бошад ҳар ду роёнае ки аз ширкати ма ҳаст. ва баъдан намекард барои як 6-7 рӯзи ояндара ҳама чӣ тайёр. ту аз гуфта метавонӣ ки ҳей Ризо, чаро ки соати 5 барвақт билет харидорӣ кардӣ? чаро ба диабет харидорӣ накардӣ? мушкили он аст ки ба диабет ман бояд ки кор кунам. бале, бисёриҳо гап мезананд ки ҳей мутахассиси IT будан зебост, фосилавӣ ғоибона кор кардан зебост, вале анамон бисёриҳо як чиза ба шумо гап намезананд. чунки вақте ки ту аз ин хона ба он хона мекӯчӣ, аз ин шаҳр ба он шаҳр меравӣ, аз ин давлат ба он давлат меравӣ, ту бояд ҳамаи компютер, роёна, клавиатура, муш, ҳамаи таҷҳизотҳои худта гиру рави уҷа. ва уҷа ки меравӣ бояд ки вақти муайян да шавӣ, чунки аллакай дар ширкат занг мезанад. Hey Rizzo, where are you right now? ва бале, барои ҳамин бояд саат 2 дар Варшав бошум ва то ки тайёр бошум барои ҷои кор кардан аз 2
تا 20 ما کار میکنم نه تا 22 کار میکنم نختارش که تا 20 کار میکنم یک چند سال دیگه کار نمیکنم خوش میکنم که بعد شرکتی من نگوید و بله روزی پنجشنبه هم کار میکنم جمعه هم کار میکنم شنبه هم کار میکنم و روز یک شنبه نه روز شنبه کار نمیکنم روز یک شنبه در ورشاو با دوستام سیاحت میروم و روز یک شنبه با بار میگردم ولی برای این یک 5-6 روز آینده را باید که ما جمع آوری کنم همه کامپیوتر لباسا و امیدوارم که دوستی مهربانی ما جمعی دارد یک استول شما میدونید یک چند آور دیگه ما درباره وی گفته بودم دارد استول دارد ولی میون تو در نمیگیره ولی به هر حال خب پگاه شما رو ما میبینم صبح Mama catch me, put a whooping to my backside. And even as a crack fiend, mama, you always was a black queen, mama. I finally understand for a woman. ما بعد از 4 ساعتی راه الکی رسیدم و چه خیلی که میبینید این زمان انتظاری جمعی هستم تا که با تاکسیش بیاید و بله رویم این زمان وقت هست برای صحبت کردن درباره اولین سامانه‌ای که ما زبان می‌آموزیم و آغاز می‌کنیم از زبان تاجیکی که نام دارد این کمیته زبان و در حقیقت که آنها بسیاری از معلومات‌ها یا اینکه موادها و کتاب‌ها دانشنامه‌ها دارند وابسته به زبان تاجیکی و سال 2020 که من آغاز کردم آموختن زبان تاجیکی را به درجه کسبی و ماست برای همین زمان سخنرانی یا که مهارت سخنوری این من به درجه کیهانی شده ایستاده است و امیدوارم و سپاس با بله کمیته زبان و این اولین دیگرین سامانه که من توصیه میدم این نام دارد دانشجو.net که در آنجا بسیار از مقاله را شما میتوانید یافتن با زبان تاجیکی به درجه کسبی و بله میتوانید خواندن این دو سامانه دیگر آن است که شما میتوانید استفاده برید www.rizogif.com این سامانه من است که من با زبان تاجیکی در آنجا با شما مقاله خود را پیشنهاد میکنم و شما میتوانید که مقاله من را در آنجا روید و خوانید و بله این سه سامانه بود که من پیشنهاد میکنم از زبان تاجیکی تاکسی Oh my I cannot open it bro This is my new Lamborghini right Let's go. Bro, I was upstairs, huh? Yeah, that part. Is it allowed to record on your phone? No. Is it allowed? You have to ask me first of all, bro. Ask permission. Yes, ask Okay, permission. can I record? You already started. Good. What? See you. See you. Literally from Indonesia. TJK. اکنون وقتی من رسیده است که ما بله استال مساس کنم برای کار I hung around with the thugs, and even though they sold drugs, they showed a young brother love. I moved out of started. خب این زمان من در ورشاو قرار دارم و این خانه یکی از دوستی من است و تشکر با او که برای 7 روز آینده با من اجازه داد تا که همین اتاق را گیرم و استفاده برم و در اینجا استودیو دارم و در اینجا بله این نوار را ثبت کرده ایستادم. خب میرویم با اولین سوالی که چرا ما باید که زبان آموزیم و خصوصا چرا که زبان انگلیسی را آموزیم و چرا که ما این ذخیرهایی که ریزوگیف امروز با ما پیشنهاد میکند آنها را استفاده بریم و آموزیم زبان رو، یعنی چرا که 6 ماه 8 ماه 10 ماه عموما زبان آموزیم و چرا که زبان آموزی خیلی مهم است. این سوالات هستند که هر کس باید جواب گوید. اولا اینکه برای زبان آموزی زندگی تو رو عوض میکند و خصوصا زبان انگلیسی. تو میتونی که هم در جای کار ابرقدرت باشی، هم در سیاحت ابرقدرت باشی، هم زاری کسی نباشی برای ترجمه کردن، هم دوستان زیاد پیدا میکنی و دیگر و دیگر. خب درباره زبان انگلیسی گیریم. برای مثال من از بچه‌ها میدونم که حتی از دوشنبه کار میکنن با شرکت‌های
бузурги IT ва бале аз душанбе ва инро ман танҳо фикр мекунам ки ягона роҳе ки ба онҳо имконият дод ин ана ҳамин забони инглисӣ буд, чунки агар забони инглисӣ намебуд ту маълумотҳо кам мегирифтӣ ва баъд ана ҳамин муҳосибаҳо ё ин ки интервюе ки дар он ҷо ҳаст бо кордиҳандаҳо душвор буд ё ки ғайриимкон буд барои суҳбат кардан. Барои ҳамин забони инглисӣ инҳо сабабҳое буда метавонанд ки шумо бояд забони инглисиро омӯзед. Ва меравем ба дигари барномае ки ман ба шумо тавсия медиҳам барои омӯхтани забон ки ман онро истифода мебарам. Ном дорад Tandem. Ин аниқтараш ҳам дар версияи веб аст ва ҳам дар версияи iPad аст, ҳам дар версияи телефони мобилӣ аст, яъне барномаи мобилӣ аст. Ва ин ба мисли Tinder ё ин ки ба мисли Russian Chat Roulette ё ки ба мисли Instagram ё ки ба мисли Facebook яке аз шабакае ҳаст ки ту бо мардум шинос мешавӣ. Вале фарқияти ин шабака аз дигар шабакаҳое ки ман ном гирифтам ҳамон аст ки ту дар он ҷо ба мақсади забономӯзӣ меравӣ. Барои мисол language exchange, ба мақсади забонро иваз кардан. Ва ту интихоб мекунӣ барои мисол дар кадом забон беҳтар аст. Агар ту дар забони инглисӣ беҳтар бошӣ ва бо як одаме вомехӯрӣ ки вай дар забони испанӣ беҳтар аст. Вақте шумо бо ҳамдигар суҳбат мекунед бо ин забонҳо ва вақт хатогӣ ӯро диди ту ислом мекунӣ, вай хатогитро ислом мекунад. Агар хоҳӣ бо ӯ занги телефонӣ мекунӣ ройгон, агар ки хоҳӣ ба ӯ овоз паёми садоӣ мефиристӣ, агар хоҳӣ ба ӯ текст мефиристӣ, агар хоҳӣ дӯсту ҷураву ошно мешавӣ. Ва бале вай барнома камтарак солҳои охир мушкилӣ дорад ва мушкилаш он аст ки версияи пулакӣ ам карданд ва агар хоҳӣ ки версияи ройгонаш истифода барӣ ана ҳамун гуна таблиғотҳо ё ин ки рекламаҳо дорад дар дохилаш. Ва агар хоҳӣ ки версияи пулакиашро истифода барӣ аллакай таблиғотҳо аз байн меравад ва 7 рӯз бори аввал вақте ки интизор мешавӣ, бори аввал ки аз рӯйхат мегузорӣ дигар 7 рӯз интизор намешавӣ то ки дар навбат бошад ана ҳамун аризаи ту ва баъдан онҳо қабул кунанд туро дар сомонаи худ. ва бале ин буд дигар барномае ки ман мехостам дар борааш суҳбат кунам. бале имрӯз ин мошин ба мо ёрӣ мерасонад то ки шаҳрро давр рӯз бахайр дӯстои азиз, айни замон соат 12 аст дар Варшав ва мо ин субҳ барвақт хистем ва қариби 1-5 соат кори амиқ кардем ва айни замон мехоҳем ки ба шаҳр равем ва ҳамин наворо эҷод карданашро ё ин ки сабташро идома диҳем. ва ман бале бисёртар ба шумо гап мезанам дар бораи сомонҳое ки шумо метавонед забони инглисиро омӯзед, олмониро омӯзед, лаҳисониро омӯзед ва ҳамаи забонҳоро. Чунки ба ростӣ дар тӯли 5 соли охир ман аз ҳамин хона набаромада аз ин гуна сомонҳо истифода будаму дониш гирифтам. ва имрӯз бо ҳаво хелам зебо аст дар Варшав ва бале субҳ пур энерҷӣ ва ҳама афсонавӣ аст. ва бале шуморо хоҳам дид. аз ҳамин фурсат ман истифода мебарам ва ба шумо гап мезанам дар бораи дигар барнома ё ин ки замимаи мобилӣ ки ном дорад Language Transfer. ва Language Transfer ин як барномаи мобилӣ аст ки як бачак ки ба фикрам вай аз Испания аст ё ки аз Мексико танҳо суҳбат мекунад бо дигар ҳамун донишҷӯянаш. Барои мисол як донишҷӯя мегираду як забонро интихоб карда танҳо бо тариқи садо ба онҳо дарс мегӯяд. Барои мисол ман айни замон испании ҳавая гӯш карда истодам ва танҳо садо аст, яъне ту наменависӣ, ту дар ягон ҷо вай калимаро 2 маротиба такрор намекунӣ, танҳо гӯш мекунӣ, яъне танҳо барои гӯш кардан аст. ва ман ҳамина тавсия метавонам, вай тақрибан як 9 забон дорад айни замон, испанӣ, инглисӣ, русӣ дорад ва бале барои ҳамин ба дигари барномае меравем ки ба ман дар ҳақиқат ки писанд аст ва тӯли як чанд моҳи охир ман бисёр ҳикояҳоро аз он мехонам. Ин барои шахсоне аст ки хонданро дӯст медоранд ва ё ин ки ба тариқи хондан онҳо забон меомӯзанд. ва бале ман ҳам тавсия медиҳам ба бисёре аз мардум, чунки хондан ин яке аз роҳҳои афсонавитарин аст барои омӯзиши ҳама чиз. ва ин барномае ки ман ба шумо тавсия медиҳам ном дорад Bilingua App. Би ба мисли замбур, би ба забони англисӣ замбур мешавад ва агар тарҷума кунем замима ё ки барномаи замбур. ва зебогии ин замима ё ин ки барнома он аст ки ту ҳам онро дар телефони мобилӣ мегирӣ ва дар iPad, айни замон ман дар iPad ам истифода мебарам, вале дар веб ам доранд ин версияро ва танҳо
дар вай ворид мешавӣ, интихоб мекунӣ кадом забонро мехоҳӣ омӯхтан ва кадом забон забони модарият аст. Мутаассифона забони тоҷикиро ман наёфтам, вале бо забони русӣ агар шумо суҳбат карда тавонед ва хоҳед ки забони инглисиро омӯзед, зебо, шумо забони худро ҳамчун забони русӣ интихоб мекунед ва забони инглисиро забоне ки мехоҳед омӯхтан ва ҳикояро интихоб мекунед. Барои мисол ҳикоя аз барои навомӯзон, ҳикоя барои одамоне ки аллакай миёна забона медонанд, ҳикоя барои одамоне ки аллакай касбӣ ҳастанд ва бале дар ин тараф вай мехонад, шумо бароиш садо дорад ё ин ки садогӯяк дорад, шумо мешунавед ва ин дар ҳақиқат ки зебост, чунки барои забон омӯхтан яке аз гирем методҳои зеботаринам ҳамин listening ё ин ки гӯш кардан аст ва вақте ки гӯш кардед аллакай ин зебост ва дигари анамин функсия ки ин барнома дорад он аст ки шумо метавонед ки ана ҳамон суръати ҳамон ҳикояро тез кунед, пас кунед. мисол дар дасти шумо аст ки ин зебост. Барои мисол ман худам вақте ки ҳикояи испаниро мехондам ё ин ки мешунавидам хелам душвор буд, чунки онҳо тез суҳбат мекунанд ва ман интихоб кардам ки оҳиста оҳиста суҳбат кунам, яъне ҳамон суръаташро. дигари барномае ки ман ба шумо тавсия медиҳам, ин хело машҳур аст ва бисёре аз бачаҳое ки аллакай забондон ҳастанд ва дӯсти онлайнии ман ҳастанд дар ин вебнома медонанд дар ин бора, ки ном дорад Duolingo. ва бале барномаи Duolingo хелом зебо аст ва на танҳо ҳамон дарсҳое ки дар он ҷо ҳаст, балки ҳикояҳое ки дорад. ва зебогии Duolingo он аст ки ту ба мисли бозӣ аст, ба мисли бозиҳои мобилӣ аст ва дар он ҷо ворид мешавӣ бо тариқи ҳар гуна ҳикояҳову бозиҳо ва ту бале калимаҳоро пешниҳод мекунад ва ту бо анҷом додани онҳо метавонӣ ки забон омӯзӣ. ба ростӣ сипос ба ин одамоне ки ин гуна барномаро сохтанд, чунки бале версияи пулакӣ ҳам дорад Duolingo, бале таблиғотҳо ҳам дорад дар дохилаш, вале ҳамон версияи ройгонаш ку фантастикист. чунон зебо дизайн шудааст ё ки таҳриррезӣ шудааст ки туро маҷбур мекунад то ки калимаҳоро такрор кунӣ, то ки калимаҳоро ёбӣ, то ки калимаҳоро гузорӣ, то ки калимаҳоро шунавӣ, то ки калимаҳоро хонӣ. ва бале ин тавсияи ман аст, мақбултарин барнома барои кӯдакону наворасон ва барои ман Duolingo. яке аз сомонаҳои писандидатарини ман ном дорад дар атрофи лаҳистон бо лаҳистонӣ ва ё он ки popolsku.edu.pl ва ин сомона дар ҳақиқат ки зебост. ин сомонаро одамоне ки аз тамоми донишгоҳҳои ин кишвар ҷамъоварӣ шуда хостанд ки як сомонае созанд барои тамоми шаҳрвандони хориҷӣ дар ин кишвар ва аз фурудгоҳ оғоз карда то ба донишгоҳу то ба ошхонаҳои милливу то ба хӯрокҳои миллӣ туро мебараду меомӯзонад ва бале маълумот медиҳад дар бораи ин кишвар, маълумот медиҳад дар бораи ҷойҳои таърихии ин кишвар, маълумот медиҳад дар бораи муқаддасоти ин кишвар ва боз маълумот медиҳад дар бораи умуман забон, грамматика, дар бораи хӯрокҳо ва бале ин сомонаро ба шумо ман тавсия медиҳам агар ки шумо дар лаҳистон бошед ва мехоҳед ки забони лаҳистониро омӯзед, шаҳр ба шаҳр, минтақа ба минтақа, кӯча ба кӯча. дигари сомонае ки ман ба шумо тавсия медиҳам ин ном дорад Вожаҷӯ. ин сомона мақбултарин, зеботарин ва афсонавитарин макон ва сомонае аст барои тамоми тоҷикони сеёра. вақте ки ту ба ин сомона ворид мешавӣ, ниёгонро ба хотир меорӣ. вақте ки ту ба ин сомона ворид мешавӣ, забонро меомӯзӣ ва сипос ба ҳар як ин шахсоне ки ин сомонаро таҳия карданд, ҳар рӯз онро инкишоф медиҳанд, калимаҳои нав ворид мекунанд ва мо аз онҳо аз замин то ба осмон миннатдор ҳастем. ва бале ин сомонаро ман ба ҳар як тоҷикони сайёраи замин тавсия медиҳам. хоб, охирон тавсия ки ман имрӯз ба шумо медиҳам ном дорад Fluent in 3 months ё ин ки афсонавӣ омӯзабонро дар 3 моҳ ва ин сомонаро як бачак сохтааст ва ӯ зиёда аз як қопча забон метавонад, зиёда аз як қопча забон ва бале танҳо барои ҷомеа хостааст ки коре кунад барои ҷомеаи забономӯзон ва ту дар он ҷо чизҳоеро меёбӣ ки намедонӣ ки намедонӣ, чизҳоеро меёбӣ ки намедонӣ ки намедонӣ ва баростӣ барои грамматика, барои шунавоӣ ё ин ки listening, барои хондан, барои ҳама чиз дорад ва бале манам тавсия метиҳам ки шуморо бед як бор онро низ имтиҳон кунед. хуб, соат ҳозир 19:38 аст ва баъд аз 20 дақиқа ман аллакай муҳосиба дорам бо Дилшод ва дӯсти меҳрубони ма дар YouTube-ам вебнома дорад ва суҳбати онлайни ману Дилшодро шумо метавонед бубинед ва
برای همین من وقتی زیاد ندارم که با شما واضح صحبت کنم وزیر زیاد و صحبت رو دوامش رو در اونجا میبینید شما که درباره چی ما صحبت میکنیم. ولی چگونه که من وعده دادم در پخش مستقیمی گذشته با شما مثال من امروز اگر یک ماکسیموم اگر 10 یا 8 یا 5 سامانه یا که ذخیره رو توصیه داده باشم در این نوار، ولی در پایان همین نوار من یک پیوند میگذارم که اون پیوند الکی یک برنامه است که من خودم ساختم با طریق نوشن و در اونجا که بعضی معلومات است که در اونجا شما وارد میشوید و همه سامانه ها رو همه سامانه زیاده از 20 سامانه است که یعنی زمان من در اونجا وارد کردم و از نمیدونم سال 2017 اینجا نیم از وقتی که من زبان میآموختم این سامانه ها رو من میدونستم و با خلاصه اومدم که میدونی چی بیا این رو همش رو جمع آوری کنیم پگاه اگر یگان کس خواهد آموختن تنها نکابد روز تو بگرد چخیلی که من میکفتم ولی با دو تومه یا باید همون سامانه ها و ذخیره ها و کم در گردن شخصید و بله شما در پایان وارد شوید همون برنامه رو گیرید و بعدا در همون جا اگر که دیدید که این زمین زیباست و شما پسند آمد و شما میتونید که تنها با من قهوه خرید و استوسو برای قهوه خریدن الکی وبنامه یوتیوبی من با مانتیزاسیون پیوست شده است و شما میتونید که الکی ممبر یا اینکه قسمی از عائله یا که قسمی از دوستانی آنلاینی ما شوید. در همین پایان توگمه thanks نوشته شده است. شما میتونید که بله قسمی از دوستانی دوستانی آنلاینی ما شوید و تشکر زیاد دوستان میرم برای آنکه نوار رو تماشا کردید. شما رو در دیگر نوار خواهم دید. خیر.